салом тамошобинон, хушомадед ба канали мо. Имрӯз хостам хел тезтар муроҷианаи падаркоша нишон диҳам барои ёдоварӣ видео мемонад. Ин сумкаи калоне ки дида истодед аз тарафи корхона ба ман доданд. Шахсоне ки намедонанд, ман дар магазини лента, гипермаркет лента кассир шуда кор мекунам. Он сотрудникое ки фарзандошон якум синф параф ҳамаҳо ба падарка доданд барои кӯдакошон. Ҳозир тез шуморо нишон медиҳам. Аз вкусняшкаш старт кунем. Хел як пачка вай буд конфет сникерс. Баъд мана хел бози настольная обучающая игра для детей электровикторина. Ман намедонам ҳоли дарунаша накушодим даже чихел бозӣ ҳамту хонда буромдаму 240 савол, 8 тема, 8 игровой поле, ҳаме хел системаи электронӣ будааст. Ягонта влогова бо кушода нишон медиҳам чихел бозӣ карда мешавад. Пушташа хондам, ин қадар ҳам сахт фаҳмонӣ, хай мекушоем боз маълум мешавад. Ҳамашанда мана мехел печати лента аст, печати корхонамо аст. Давомаша мана мехел вай папка, боз якто папка барои дафтар, мана мехел замокдор, альбом, 40 варақа альбом ва боз якто альбом. Намедонам барои чӣ дута альбом, хай зиёд намекунад. Якташ бориктар варақаш, инаш бошад ғафстар. Ба фикрам барои гуажу, барои акварелни краскаю ё қалам намехел алоҳида. Бо якта пенал, намехел пенал. Цветной кардон 16 лист будааст. Бумага цветная 20 лист будааст. Фломастер 24 ранг доштааст. Ҷудо ҳам фломастери наст. Мана дарунаш ваяш мана мехел ғафс фломастер. ҳама рангҳои лозимӣ ҳаст. 24 хел ранг ҳамаш ҳаст. Боз пластилин 18 хел рангаш ҳаст пластилина. Давомаш клей, клеи карандашни клей мегӯнина. қалам, қалами ранга 10 то рангаш ҳаст. Ва боз мана мехелак карандаш буромдааст. Мане ки якум бор дидам ин қалама. Ҳозир ман шуморо нишон медиҳам чӣ хел будааст. Дарунаш якта қалам ҳар хел ранг. Масалан ҳозир якташа мегирам. Мана якташа мегирам. Мана мехел сурху зард аралаш омехта. Вақте ки мекашӣ мана мехел як намуд ранг намешаду ҳар хела ранг мешад. Куҷош зард мешад, куҷош сурх мешад. Намехел будааст. Ман бори аввал дидам, намедонам махкул шуд. Барои кӯдакои ягон хел расмои необычни кашиданаш ҷудо ҳам нағз будааст. Ана ина ман мехел сабзу зард аралаш мекашӣ. куҷош сабз, куҷош зард ҳамихел мешад. Давомаш ластик 21 дона будааст. Ба фикрам чандин сол мерасад. Хаткушак мегӯем мо. Инаш қалами сиёҳ, обычный қалам 4 дона. Инаш бошад акварел 24 ранга. ҳозир дарунаша нишон медиҳам кушода. мехел дутта ваяш будааст. мегирӣ бо поинаш бо як қабат ҳаст, болош бо як қабат ҳаст.
ҳамаи ҳамин чизҳое ки дида истодаам пашти манам ҳамаи ҳамин чизҳое гирифта будам. Манам аз корхона харид карда будам, канцелярия. Боз инҳо падарка доданд. Ман намедонистам ки медоданд падарка. Қариб манам чизом ҳамаш ҳамин хел. Мана ин набор кисточка 5 дона кисточкаша аз ҳамин хел борику борикаш сар карда то ғафсаша. Ручка 4 дона. Боз ручка. Инаш бошад ҷадвал. Клей ПВА. ду намуди клеяш даст, карандаши ва ПВА клеяш. Ва боз мана мехел теста пластилин барои бозӣ асосан. Ана ҳамин чизҳо. Инҳои ҳамаша гиром мемонем барои соли оянда ё ин ки дар ҳамин хел ними сол агар ягон чизошон адо шавад, ягон чизаш уже тайёр мегирем. Раҳмат барои корхона, барои ҳамин хел дастгирӣ. Ва инаш бошад, ҳозир нишон медиҳам. Мана ин китоб рӯзи 1 сентябр аз тарафи Комарова ва и Ханты-Мансийск. Чӣ мегӯяд, раис мегӯяд, губернатораш ба мо тӯҳфа шуд. Губернатор Ханты-Мансийский автономный округ Югры Комарова. Ин дар бораи край, в котором я живу. Чӣ хеле ки медонед, мо Ханты-Мансийский автономный округанда Югранда зиндагӣ мекунем. Полно дар бораи таърихаш, дар бораи ҳамон чизҳое ки чиҳо ҳаст, ҳамин хел бо ҳамин хел интересни чӣ хел игрушкаҳо сохтан дар кор. Дарунаш ба гуфта гузаштагӣ. Ва боз мана ҳамин хел ваяш буд сумкача барои сменной обувь. Ман уже инҷа ному фамилияшо навистам. Мансуров Муродҷон. Ман ҳамин хел обычный сумкача ки инҳо ҳар рӯз сменной обувьша мактаба гиром мерад ё спортивный формаша гиром мерад. Ин чиз барои мо ҷудо ҳам зарур. Асосан ман ҳамин хел светящий, ҳамин ранги ярке ки светящий барои он ки анимонда тез шаб мешад бегоҳ ба ва саҳар соати 9 ба зур рӯз мешад. Барои мошино ва вид набудан пушти кӯдак ба чизи зарурӣ. Инаш бошад аз тарафи дугонам подарка шуд. Полностью донашанда сладости, детские сладостиҳо, шоколад, конфет, чупа-чупс, ҳамин хел чизҳо. Ва инаш бошад мо худмо подарка кардем Муродҷон ба 1 сентябр ба ҳамин бозича мегирам гуфт, ҳамон игрушка мошини Hot Wheels. Худаш выбор кард, намина гирифтем. Илоҳим ҳар як ҳамин чизҳо фарзандои мо ва насиб кунад. Ва орзу мекунам ки ҳамаи фарзандои мо алохон бошанд, алохон шаванд, мактаба бо баҳои хубу аъло хатм кунанд, ягон донишгоҳҳо ва дар оно номбардори падару модар шаванд. Он шахсоне ки фарзандошон мактаба рафтанд, бо соли нави хониш табрик мекунам. Барор ба ҳамаи шумо, нервҳои мустаҳкам барои дарс тайёр кунӣ ва хайр дар паноҳи худо бошед.